мошинҳое ки ба бриллиант ороиш дода шудаянд, яхтаву ҳавопаймоҳои шахсӣ, истироҳат дар меҳмонхонаҳои ҳафтситорага, ҳама он чизе ки барои халқи оддӣ дастнорас ба назар мераса, ин кори оддии ҳаррӯзаи миллиардерҳо ба ҳисоб меравад. дар видеои имрӯза тамошо мекунем як рӯзи миллиардерҳоро ва умедворам ки ҳама он чизе ки то имрӯза барои баъзе бародаро ҳамчун орзу боқӣ мондагӣ буд, рӯзе мешавад ки амалӣ мегарда. ҳамада салом алейкум, хуш омадем ба канали Сим Шарипов. Бо шумо ҳастам ман Муҳаммад Шарипов. ва бародаро, пеш аз видеоро сар кардан барои мухлисои ҷанговару бозингаро гуфтанем ки шумо дар ин шуғли дӯстдоштаи худтон ба ғайр аз вақт гузарондану тамошо кардан метавонед ки бо сумам кор кунед. барои кора кардан метавонем ба ссилкаи дар комментария буда бигзарен, дар сайт регистратсия кунед ва дар бурди ҷанговару бозингари дӯстдоштаи худтон пул кор кунед. ва фаромӯш намекунем ки дар вақти полни регистратсия кардан промокоди канала истифода барен ки промокод мувофиқи пули мондагитон ба шумо бонус метаҳад ва бонус ҳамчун пули оддӣ монда метавонед сум кор кунед. ссилка барои регистратсия кардан ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепи чидагӣ. барои ягон кас махфӣ нестае ки халқи оддӣ вақте мехоҳанд ки ба ягон ҷо сафар кунанд ва чиптаи арзон мекунанд, лекин ин гап тааллуқ надорад дар миллиардерҳо. ва ҳангоми ба ягон давлати дигар сафар кардан аз самолётҳои шахсии худшон истифода мекунанд. интерьери ин самолётҳо аз дарбор ягон фарқияте ҳам надорад ва дар дурунаш боша хизматгорҳо бо чеҳраи хандон ҳаракат мекунанд ки королшон аз ягон чиз танқисӣ накашад. одамизод парвоз кардана ба наздикӣ ёд гирифт, лекин имрӯз пул имконият метаҳад ба шахсе ки соҳиби вай худша ҳатто дар осмонам корол ҳис кунад. ин дар бори парвоз мекардагии ҳақиқӣ аз принси Саудӣ алвалид аст. креслаҳое ки шумо дидаистем бародаро, и бале дуруни самолёта ва дар сари столи 14ҷоа танҳо одамои наздики принс мешинанд. дар ин самолёт хӯрока дода мешавад дар пасудаҳои позолочни. чихеле ки тоҷикҳои мо мегӯянд баъди ош ёнбош, ӯ метавонанд ки баъди хӯрок хӯрдан ёнбош кунанд дар креслаҳое ки дастӣ сохта шудагиаст. агар ки ту ягон хӯрока ба даст хӯрда бошӣ ва нахоҳӣ ки креслаҳоро ҷазир кунӣ, барои даста шуштан метавонӣ ки дар крани тиллои дастҳота бушӯӣ. ҳаёти одами имрӯзаро албатта ки бе интернет тасаввур карда намешавад, бо дар ҳоле ки агар ки ин одам бизнесмен бошад. технологияи имрӯза замона ҳатто имконият метаҳад ки аз интернети пурсуръат дар осмонам истифода кунӣ. яъне ки дар самолёти шахсӣ ҳатто одамо имконият доранд ки тамоми технологияи заминиро истифода карда бутонанд. яъне ки дар ҷо ҳеҷ кас шуморо намегӯяд ки парвоз мекунем, телефонотона бикушен. пеш аз видеоро давом додан бародаро мехоҳам хотиррасон кунам ки лайк мондана ва ба дӯстотон падилитса кардана фаромӯш накунед ва ҳамчунин мехоҳам канали як бародаре ки нав блогериро сар кардаистай ба шумо тавсия бутам. марҳамат, канале ки дар рӯи экран мебинен бидуроен, дастгирӣ кунен, подписатсия кунен ва аз номи канали ма салом бирасонен. барои аз ҳама миллиардершаи ҷавон Кайли Дженнер муҳимае ки ҳатто дар осмонам интернет кор кунад. барои он хотире ки ҳаёти ӯро без социални сети интернет тасаввур карда намешавад. самолёти шахсии ӯ тақрибан $73 миллион меистад. интерьери самолёта миллиардерша ба таъби худаш месозад. дар инҷа тамоми чиз муҳайёе барои сафари хуб, парвози хуб ва мешавад ки бигӯем истироҳати хуб. албатта шахсе ки чунин самолёти шахсӣ дорад, ҳатто дар осмон аз одамо дур будандам ба ӯ хотиррасон мекунад ки чӣ қадар ӯ бояд. ва ана ҳамин хел репер Рик Росс хариди самолёти шахсии худша ҷашн мегирад. акнун баъди ҷашн гирифтани хариди самолёт, Рик метавонад ки рафиқои худша на танҳо дар замин кататса бидуронад ва балки дар осмон. ман фикр мекунам баъди тамошо кардани видео ҳама мехеза репериро сар мекунад. аз рафиқои Рик дида рафиқои Дрейк бахшон бештар баландӣ кард. тамошо кунем бародаро, вақте ки мо парвоз мекунем меган миёнотона банден, парвозай мешинем, мехезем, баракӣ мешавад. айра бин ки дар дуруни самолёт ёнбош дора ноутбук дар пешаш. вообще ҳамоз дарак дора ки дар осмона ё ки надора ба фикрам. барое ки хуб кор кунӣ, бояд ки хуб истироҳат кунӣ. а миллионер-миллиардерҳо боша хуб истироҳат не, афсонавӣ истироҳат мекунанд. ва дар беҳтарин ҷойҳои ҷаҳон истироҳат мекунанд ва меистанд дар меҳмонхонаҳои беҳтарин бо сервисҳои олӣ. метавонанд ки манзараи афсонавиро аз дуруни ванна аз зери пенаҳо тамошо кунанд.
вақте ки ту миллиард дорӣ, тақрибан ки барои ту ҳама чиз дастрас ай. ма фикр мекунем ки чунин одамо ягон мушкилӣ надоранд. Хай тасаввур кунед бародаро ки чӣ гуна ту метавонӣ дар бораи ягон чизи бад фикр кунӣ, ҳангоме ки қарор дорӣ дар дохили ванае ки тура пенаҳо бо оби гарм пӯшонидагиянд ва дар пеш ту намоёнай беҳтарин зебогиҳои табиати замин. Бисёри миллиардерҳо дӯст медоранд ки дар Малдива истироҳат кунанд. Бале, дар вақте ки ин кадрҳоро мебинем, мефаҳмем ки барои чӣ ӯ ин ҷоро интихоб мекунанд. Дар ин ҷа якҷоя шудагиай беҳтарин зебогиҳои замин бо сервисҳои олӣ. Камай ҳолатҳое ки миллиардерҳо дар баҳр шино мекунанд. Барои он хотире ки чӣ қадар суме ки ту надошта бошӣ, наметавонӣ ҳарорати лозимаи худта заказ кунӣ барои баҳр. Лекин ӯ имкон доранд ки дар чунин бассейнҳо шино кунанд. Ҳангоми оббозӣ кардан дар чунин бассейнҳо худта мисли уқоб дар болои осмон ҳис мекунӣ. Барои аз мушкилоти зиндагӣ дур шидан ва фикр накардан дар бораи ягон проблемаи бизнес ё ин ки ягон суитаи дигари ҳаёт, миллиардерҳо интихоб мекунанд аз ҳама минтақаҳои дурдасти замина ва ӯ специална интихоб мекунанд чунин ҷойҳоеро ки одам камай ба монанди Зинзибар, Мадагаскар. ба хотире ки ӯ бисёр пул доранд, ҳатто дар чунин ҷойҳо ҳам ӯро беҳтарин хизматрасонӣ ва шароитҳо интизора. Миллиардер метавонад ки субҳонаша дар дигар кишвар бихӯра, а хӯроки шомша боша дар дигар. Халқи оддӣ интизорай баҳора барое ки тайшортик бигарда ё ин ки зимистона барое ки барфбозӣ кунад. А миллиардер боша метавонад ки любой вақт интихоб кунад дар таги офтоб загарадса кунад ё ин ки дар дуруни барф халтанак бизанад. Албатта вақте ки мо ҳамаи корро мебинем, бовар мекунем ки миллиардерҳо ягона шахсое ҳастанд ки ба мӯъҷиза бовар доранд. Барои чӣ ки коре ки бо ӯ рух метавад барои халқи оддӣ и ҳаррӯза мӯъҷизае. Агар ки самолёти шахсӣ и дарбор дар осмон боша, пас яхта ин дарбор дар об аст. Айфон доштан чӣ хеле ки баъзеҳо фикр мекунанд, ин не аломати дороӣ нестай. 80% айфондоро кредит гирифтагиянд, лекин яхтаи шахсӣ доштан, бале, ана ин аломати дороие. Бисёри миллиардерҳо вохӯрию маҷлисҳошона дар яхта мегзаронанд. Ва на танҳо барои маҷлиси вохӯрӣ. Баъзе яхтаҳо чунон калонанд ки мешавад ӯро меҳмонхонаи дар об бигем. Ва ба мисли меҳмонхонаву ресторанҳо ӯам ба хучон хизматгор доранд ки чизе ки миллиардер мехоҳад барои ӯ пешкаш мекунанд. Беҳтарин ошпазҳо беҳтарин хӯрокҳоро тайёр мекунанд барои худи миллиардер ва барои меҳмонои ӯ. Ин яхтаи калоне ки шумо дар экран дидесен, ҳатто плашаткаи вертолётии шахсии худша дорад. А яхтае ки айни замон дидесен, бале, калон нестай мисли яхтаи пешина, лекин яке аз қиматтарин яхта дар ҷаҳон ба ҳисоб меравад. Бале, ман фикр мекунам ки аллакай шумо фаҳмидин, лекин вақте ки ман мегум барои чӣ и аз ҳама қиматтарин ба ҳисоб меравад, шумо мумкин ҳайрон шин. Барои он хотире ки дар тайёр кардани ӯ 10 000 килограмм тиллову платина истифода шудагиай. Ба ғайр аз худи яхта лесинсаву як киршам бо пазалот рӯй пӯш карда шудагиай. Дар нигоҳи аввал бисёриҳо ин кора намефаҳманд чӣ дар корае ки яхтара аз тилло рӯй пӯш кунӣ. Лекин агар мо як тарафи дигараш фикр кунем, ин одамо чунон пул бисёр доранд ки барои мову шумо пул ба даст овардан проблема боша, мушкилӣ боша дар бораш фикр кунем, айё боша дар бораи оне фикр мекунанд ки чӣ гуна роҳи ин пулҳоро сарф кардана биковем. Реална бародаро, во думад мекунанд ки дар чӣ расход кунем вобше. Бародаро, фаромӯш намекунем ки мо канали нав дорем ки дар ӯ канал ҳодисаву воқеаҳои хеле ҳам ғайриоддӣ сабт карда мешаванд ки ба ғайр аз оне ки аз кино даво ҷолибтаранд, бо фарқияти и байни кино дар чие ки кино дурӯғай, ай ҳодисаҳо реалниянд. Ба подсказка даромада видеои нава тамошо кунед. Вақте ки ӯ аз кӯдак мепурсанд барои чӣ ин кора кардӣ, ӯ ҷавоб метаҳад, ин кора Роберт кард, яъне ки лухтак. Бугатти, Ламборгини, Роллс-Ройс, бисёриҳо тамоми ҳаётшонам агар сарф кунанд, наметавонанд ки барои чунин мошинҳо пул ҷамъ кунанд.
барои шахсое ки пул бисёр доранд камае ки просто мошина бихаранд, барое ки бойгарии худшона статуси худшона нишон бутанд ӯ бои мошина мегиранд, аз тилло рӯйпӯш мекунанд. Барои мо тонировка кардан проблемае. вақте ки солона литсензияша супоридан мешава ғамуд мегира, барое ки ҳар сол қимат мешава. дар вақти нигоҳ кардани ин бугатти дарҳол ту мефаҳмӣ ки одаме ки дар даруни и савор шудагиай афсонавӣ бояй. барои пул кор кардан то ки чунин мошина харида бутонӣ ду роҳае, ё ин ки нефт савдо мекунӣ, ё ин ки реп мехонӣ. ҳоз баъди гапа гуфтан баъзеҳо менависанд ки чӣ ба реперҳои тоҷик аганае хеле бугатти надоранд. охи бародаро, ҳастай репер, ҳастай репер. Чӣ хел фаҳмидин? Мисол мегирем ина репер Флорайд ба арзиши бугатти вейрони тиллоӣ тавонист ки реп бихонад. ва дар ҳамин ҷош ногуфта намонем ки реперҳо дӯст медоранд на танҳо рӯйпӯш кунанд аз тилло мошиношона. баъзе реперҳо метавонанд ки даҳаношон тиллоӣ боша. ба фикрам агар ё Тоҷикистон биёянд дига ба дандонои тиллоишон воиману мекунанд. ва дар бисёр ҳолатҳо статуси репера дандонои валастиш не, цепи дар гарданаш овезон буда нишон медиҳад. чӣ қадар ки цеп ғавс боша, значит ки ҳамон қадар репер муваффақай, ё ин ки ҳам қадар гарданаш ба қуввате. миллиардерҳои Арабистона ҳайрон карда намешавад бо мошинҳои тиллоӣ, барои чӣ хотир ки ӯҳо мошинашона бо бриллиант рӯйпӯш мекунанд. Rolls-Royce ки шумо дар экран дидестен, болош рӯйпӯш кардагиай аз бриллиант $2 миллион нарх дорад. баъзеҳо бошад дӯст медоранд ки Мерседеса аз бриллиант рӯйпӯш кунанд. яъне ки любой мошина мешавад ки бо бриллиант рӯйпӯш кунӣ, яъне ки гап дар сари мошин не, гап дар сари размери киса рафтестай. миллиардерҳо дӯст медоранд ки мошинои ӯ намёк ната дар бораи бойгари ӯ, дод бизана. аввал духтаро орзу мекарданд принса дар аспи сафед. ҳавози боша ба фикрам ӯ орзу мекунанд хара дар мошини бриллиант, то есть ки принса дар мошини бриллиантӣ. бале бардору Мерседесе ки шумо дар экран дидестен, и ягон духтар не аз принси арабай. ва баъзе миллиардерҳое ки махсус вкус доранд, ӯ мошинҳои кӯҳнара коллексионировать мекунанд ки албатта ӯ ҳам арзишон хеле ҳам гаронае. ё ин ки баъзеш наоборот аз ҳама навтарин ва замонавитарин суперкарора мехаранд. мисол мегирем Pagani Huayra $2 миллион арзиш дорад. тамошо кунем бародаро, шумои коллексияи мошинора ба мисли ба назар мерасад ки ягон гудак бозичаҳоро ҷамъ кардагиай. бале, тамоми одамо дар кӯдакишон мошинчаҳо ҷамъ карда бозӣ кардагиянд, лекин танҳо миллиардерҳо имкон доранд ки бозичаҳои кӯдакишона ба реалне табдил битанд. чӣ хеле ки шумо мебинем бародаро, дар инҷа гаражи як одамай. бисёре аз ин мошинҳо як чанд бор дар моҳ ба берун мебароянд, дар дигар вақт боша просто гаражда хованд. муҳимаш ҳамие ки соҳибаш бидона ки ма сум дорам ва худша бой ҳис кунад. арзиши умумии мошинҳои асосгузори Amazon Джефф Безос $21 миллион дар бар мегирад. бале, Джефф Безос мошинҳоша аз тиллоу бриллиант рӯйпӯш намекунад, лекин бинам дар гаражи ӯ мошинҳое ҳастае ки арзиши якташ зиёда аз $3 миллион. хай чӣ, яке аз бойтарин одамҳои рӯи ҷаҳон метавонад ки ба худаш чунин мошинҳоро харидорӣ кунад. дар комментария бинавис ки агар ту $1 миллион дошта бошӣ, якумин чизе ки ту мекардӣ ин чӣ буд? баъзе хонаҳои миллиардерҳо ҳам қадар калонае ки шахсое ки дар дохили ин хона зиндагӣ мекунанд, агар якташ дар ин лави хона, якташ дар ӯ лави хона боша, мумкин аст ки то охири моҳа иш дар иш нарасанд. бале, хай камтар воима кардам, то охири моҳа не, короче фаҳмидин гапа. баъзе чунин хонаҳо ба дарборҳои ҳақиқӣ монанда, баъзеош боша тағйирот метан интерьери дуруни худшона мувофиқи замон. барои тасаввур кардан барои чӣ ин хонаҳо калонае, не бардор дар ӯ толка комната нестае барои типа оши наҳор кунем ё ки ягон нон кунем, одаморо халқа файрод кунем, не. дар ин хонаҳо бассейн, боулинг, кинотеатр, спа-салон, яъне ки короче тамоми чиз ҳаст. мешавад ки дар онҷо тамоми ҳаёт зиндагӣ кунӣ, ягон ҷо наброй ва танқисӣ накашӣ.
ҳис накунӣ ки ма дар хонаем. лекин ба ҳамаи нигоҳ накарда фактере ки ҳозир ма дар шумо мегӯм шуморо мумкин камтар ғамгин кунад. Ба ҳама ана ҳамин дороиҳои чунин хонаҳо миллиардерҳо якчанд хонагӣ дар тамоми гӯшаву канори ҷаҳон доранд ва баъзе чунин хонаҳо ва якчанд рӯз дар сол меоянд дам мегиранд. Сезон новӣ тамом. Бале, ман фикр мекунам баъди чунин видеоҳоро тамошо кардан бисёриҳо хоҳиши миллиардер шудан ёки хатияи миллионер шудана доранд. Ва лекин баъзе одамҳо ҳастанд хеле ки ҳатто $1,000,000 аз пеш дидагӣ нестанд ва тасаввурот надоранд ки $1,000,000 чӣ қадар ҳаҷм дорад. Вообще ура дар ягон рюкзак ҷо карда мешавад ёки кисота пуркунӣ барои мешавад. ҳозир мо нишон медиҳем ки $1,000,000 чӣ қадар ҳаҷм дорад. Дар кадр шумо мебинед ки чӣ гуна Флойд Майвезер $1,000,000 дар мошин бор кардааст, ки ира ба даст овардагиай дар натиҷаи ҷанг бо Конор Макгрегор. ва дар охири видео як садо мемонам ки барои гӯшотон приятный бошад. Ҳамада хайр то видеоҳои оянда.